ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстои азиз, умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстои гиромӣ, як-ду хабарҳо ҳаст ки ман ҳатман бояд шумода мерасонидум. хабарҳои хуб нестанд албатта, вале ба ҳар ҳол бояд мо барои шумо барвақттар барасонем ки шумо ҳам аз қафои ҳалли ҳамин мушкилиҳо шавед. Акуру дар офис рафта якта видео карда монтаж нею камтар серкор ҳастам. Ман мираҳ ба раҳ гап мезанам барои ягон шамолу ин чизо ки боша. Агар узр мепурсим дӯстои азиз. Хоб, чӣ қадар ки мо фаҳмидем ва бисёри шумо аллакай дидем дар шабакаҳои иҷтимоӣ, аз 1 январи соли 2022 нархи патент дар шаҳри Москва 5900 рубл мешавад. Охирон бор патент нархаш баланд шидагӣ буд дар соли 2020, яъне 2 сол пеш 5341 рубл шидагӣ буд ва акнун 5900 рубл мешавад. ва дар Московский област ҳам ҳамин қарорро қабул кардани ҳастанд. ин дар он ҷо ҳам 5900 рубл мешавад. Чи дар Москва, чи дар Московский област ҳар нархи патент мешавад 5900 рубл. ва ҳар нафарое ки патент гирифтагӣ ҳастен, ягон 3 моҳ пеш, 4 моҳ пеш ва патенти шумо ҳоли муҳлат дорад, 10 моҳ ёки 8 моҳ муҳлат дорад. ин аз таҷриба ҳаст. мо солҳои пеш вақте ки нархи патент қимат мешуд, мо медидем ки бачаҳо патент мекардан ва ҳоли январ ной омада, ҳар вақт патент аз моҳи январ қимат мешавад ку январ ной омада бачаҳо пули патентро 4 моҳа 5 моҳа период месупурдан ва ба нархи ҳамин арзон ҳисоб карда мешуд. Масалан, агар шумо дар Московский област патент доред, патенти Красногорск, ҳоло Красногорск Сахар ва Кучит, агар шумо дошта бошед патенти шамол аст дӯст наравам, агар шумо патент доштагӣ бошед патентҳои Подмосква, мисли мо агар дар як моҳ 5100 рубл месупоред, ман худум патенти Красногорск дорум, марам бе гражданстваем, 5090 чанд рубл аст, 5100 рубл месупорем. Метавонед ки албатта ки агар бо амин моро падвадид накунанд, мисли солҳои пешина ҳамин хел агар равад, солҳои пеш мардум период супоридан ва ҳамин хел қабул шуд. Агар ҳоло ҳам ҳамин хел бошад 5900 рубли нею 5100 рубли метавонед ки 4-5 моҳа период супорид ва дигар вақте ки аз моҳи январ 5100 сум мешавад, барои шумо ин чиз ҳамчун 5100 қабул ҳаст аллакай. умедворам ки камтар печу топ карда фаҳмондам, вале дуруст фаҳмондам тона. ва хабари нохуши дигар ин аст ки Собянин дар яке аз баромадҳояш дар Москва гуфт ки мо кӯшиш мекунем ки то соли нав, яъне то охирҳои декабр дар сохтмонҳои Русия, сохтмонҳои хонаҳо дар назар дорад, сохтмонҳои хонаҳо ягон муҳоҷир кор накунад, шаҳрвандои хориҷӣ яъне кор накунанд ва мисол дар он сохтмонҳо ки 80,000-90,000 рубл мегирад мутахассисо, Собянин пешниҳод кард ки ҳамин маблағҳоро шаҳрвандои хориҷӣ нагиранд, ба давлати худ равон накунанду бигзор аз дигар областҳо мутахассисҳо омода дар ҳамин ҷо кор кунанд. ин буд яке аз тасмими нохуби дигар аз тарафи шаҳрдории Москва нисбат ба муҳоҷирон. Агар чунин шавад, дар ҳақиқат соҳаи сохтмон барои муҳоҷирон яке аз соҳаҳои сердаромад аст ва онҳое ки специалистои хуб ҳастанд, мутахассиси хуб ҳастанд, дар ҳақиқат суми нағз кор мекунанд. Агар дар ҳақиқат ҳамин кор шавад, хело як нохуб аст, чунки мутахассисои тоҷик дар сохтмонҳо маблағҳои нағз кор мекунанд. дӯстои азиз, ман хеле одами шапкапӯш нестам. Якум бор дар сари ман шапкаро дидестен. ин барои ҳамае ки ҳиҷома кардагӣ будем. ин ранги муллои ҳиндист ки дар пешонимон як хол мондиян. барои хам мегӯям отвликат накунанд, шапка мондам. хоб, ҳиҷомаро дар бобоҷон кардем. бобоҷон ҳиҷама аст, ки бобоҷон 88. ҳоли мо дар витринаи даво қарор дорем, дар пеши витринаи ширкати даво. Чӣ қадар ки ҳамаи шумо медонед, сарпарасти Голос Мигранта ҳамин аст. мо қариби 3 сол шудан зиёдтар даже кор кардем. қати бачаҳо шикоят нест, бачаҳо бисёр бачаҳои баинсофанд, соз кор мекунанд. ва дар хиникиҳо аллакай мо опит ҳам дорем, мардум зиёдтар хилба мегирананд, барои гурдоҳошон, барои таҳорат ғам метиҳанд бачаҳо тез-тез. Ба нафаре ки меъдаҳошон дар мекунанд, масла тиква мегиранд, ду намуду шастаи даиҷа ҳардашам хуб. Дар давраи хиникӣ модарҳо мегиранд баъзе маслаҳои женски барои модарҳо ҳастай. Дар инҷа рақамҳоша мебинен, ҳам занона, ҳам мардакона ҳастай. мардакҳо дар мардакӣ занг занен, занакҳо дар занонаш занг занен.
барои мардҳое ки бо занҳошон зиндагӣ мекунанд. Ман инҷа эпимедиум паста супер эпимедиум. баъд 4 нетумин барои бақувват кардани иммунитет ҳар намудаш ҳаст дар инҷа барои буғумдарду миёндарду барои ҳамаи чизо манталину ҳамаи чизо ҳаст. ина инҷада бародар мубориз чӣ дадести масла тиква برای معده بیاد فایدهش زیاد. من پسته نمی استفاده میکنم. کم کم معده رو درد میکرد. الحمدلله پس از این خیلی خوب شدم. дардаш ба хайр шуда рафтан дигар. хайрам хел дӯстои азиз, инҷа китобоам будааст, бачаҳо овардиянд. дӯстои азиз, доставкаи ширкати Даво ба ҳамаи шаҳру ноҳияҳову вилояту деревняу ба ҳамаи ҷоҳо ҳаст. шумо фақат дар ин рақамҳо занг занед, мардона ҳаст, занона ҳаст, рақамҳоро путат накунед. фақат худованд нигаҳбонтон бошад. худованд ягон ҷои шумо дард накунад, вале ба ҳар ҳол ё барои дардам ки набошанд, барои бақувват кардани иммунитет ҳастанд. гирен истифода барин, ҳамаашон бо сифати беҳтарин ҳастанд. худованд нигаҳбонатон то наворҳои оянда. дӯстои азиз, яда чизои дигаам ҳастае ман шуморо бифаҳмонам, чунки дар ҳамин мавзӯъҳо беҳад бисёри баъд саволо метиҳен. мақсад бачаҳо мепурсанд ки патента мо айрӯи числаи қабул кардагимон биспорем ё ин ки айрӯи числаи пишти патент. албатта ки айрӯи числаи пишти патент бояд биспорем. дар тавида чи нависондагӣ ҳастае ки дорам уҷо айрӯи ҳам бояд биспорем. баъзеҳо патентшона мераванд 15 рӯз 20 рӯз пас мегиранд қариб. баъд ба идею бестан фикр карданд агар 10 рӯз пас бо патент спориданд дар корай 20 рӯз қафо гирифтагиам. баъд мара мепурсанд ки мо 10 рӯз пас бо бутем як моҳ пас не 10 рӯз пас. конечно шумо 20 рӯз дер рафтен гирифтен и айби шумояй. барои ҳамн хотир кайе гирифтен шамол айкум кайе шумо рафтен гирифтен фарқ надора. шумо кайе гирифтен фарқ надора. шумо бояд датаи пушти патента нигаҳ карда ана ҳамун число қати патентона биспорен. агар дер меспорен уже проблема мешавад шумода. барои ҳамн хотир дӯстои азиз амин чишам фаромӯш накунед. патентотона сари вақт спорен барое ки иқадар расходо иқадар даво ҳама чизтон аннулировать нашава ҳайф нашава. иқадар кашокашотон нелегал мешавен барои як рӯз дуруст шуда. бояд бори дигар мегӯм патента пушша нигоҳ мекунед навистагиай дата выдачи ана ҳамун числа қати меспорен. ход агар шумо патента гирифтену ҳамун дата выдачиш 4 рӯз пасай 5 рӯз пасай значит шумо худтон қариб таги 25 рӯз дер рафтен ба сари патентон. значит ҳамун 4-5 рӯз пас бо меспорен да. барои ҳамин дӯстои азиз ҳамин чиро фаромӯш накунед, штоби патентотон аннулировать нашава ва нелегал нашавен. боқӣ худованд нигаҳбонатон бошад. агар ки бо ягон хабарҳои нав шуд зуд сари вақт навор гирифта ба шумо пешкаш мекунам. дар ҳаққи мо бо дуо бошед. обуна шуданро фаромӯш насӯзед дӯстои азиз. обуна шавед ва моло пайгирӣ кунед. хайр.